ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумот шад дар WhatsApp имои карамода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза қабул кардем бо нархҳои арзон Дайво Тико бо нархи 5,000 сомонӣ ки 5,000 сомон мешавад. Бен ё нархи арзон. Opel Karvan бо нархи 15-16,000 сомон аст ки нархи арзон. Opel Hatchback бо нархи 18,000 сомон. Opel Vectra дӯстони азиз светои зур. Toyota Camry 2010 сол бо нархи 90,000 сомонӣ аст ва Kia Rio 2014 бо нархи 65,000 сомонӣ ва Toyota Vitz 2010 сол бо нархи 52,000 сомонӣ ва Mercedes-ои сечка пол объёмни 34,000 сомонӣ ва ҳастай BMW 5 бо нархи арзон ва Opel Sedan дига светои British Champagne ва курси имза 116 сомону 5 дирам. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. BMW 5 серис ҳастай баъдон ки светои серебристия беҳтарин аст. соли бароишаш 2001 сол сӯзишвориш бензин. объём мотораш 2.8 литр, коробкаш автомат, сайзтари мошин баъдон беҳтарин аст. мошин то охири моҳ тонировка дорад. дискаҳои фасон, светои сервиси, салон тозака, ҳамаи намуд комфорта, мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат дорад. вариантҳои алиши ҳам дорад, мегӯяд метавонед ки пешниҳод кунед. нархи мошин сумакӣ 60 мегӯяд, бо мегӯяд муомилаи хуб мекунед. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. нархи мошин 60,000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. BMW 5 серис 2001 сол, бензин, ҳолаташ беҳтарин. тонировка то охири ҳамин моҳ дорад. якумаш рақамҳои TCL дасти ахираш 80 WhatsApp кор мекунад. дуюмаш рақамҳои TCL ахираш 11 инашам WhatsApp дорад. ҳар ду рақамҳошу кор мекунад дӯстони азиз, ҳар душ дар WhatsApp дорам. вариантҳои алишам мешавад, марам метавонем пешкаш кунем, мошин дар Ёвона занг занем. ва шахсоне ки шумо агар мошини фурӯшӣ дорем ё ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, марама дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо Telegram дорем. чӣ реклама ки боша марама рӯй кунем, мо рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш мекунам ки лайкотон назарем фаромӯш кунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки дар кузифи Sedan светои British Champagne соли бароишаш 1997 ҳастай ки сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балон мегӯяд 80%, хадавои соз, 2 моҳи дига ҳуҷҷа дорад. нархи мошин мегӯяд 32,000 мегӯяд, срочна сум дар кора бо каунтар муомила мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтарда. 32,000 омода бинем мегӯяд, маъқултон шуд, ягон сум савдо мекунем. ягон саволу иловагӣ, ягон маълумоту иловагӣ оиди ҳамин Sedan хоҳем фаҳмида, рақамҳошон ҳаст, марма занг занед, маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен. ва дӯстони азиз, кадомтон агар дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментария нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст ва то чанд сомона, то кадом сола, аз куҷо, мо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо ҳам дастгирӣ кунед, лайкотон назарем фаромӯш кунед, наворро то охираш тамошо кунед ва як имконияти дига боша, агар ҳамин навори моро дар дига сайтотон ҳамин навори моро силкаша падилчаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай баъдон ки срочна Mercedes-Benz C-Class сечка пол объёмни соли бароишаш 1995, сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.8 литр, коробкаш механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та балон мегӯяд пачка дӯстони азиз, аккумуляторшам мегӯяд пачка, хадавой мегӯяд тӯбча дӯстони, моторш мегӯяд соза, бо хайхтон маълумотша мегирен. нархи мошина мегӯяд 34,000 гуфтесиям, бо арзон мегӯяд, масъала мегӯяд умуман намехоҳад, дисковой рамашка, салон тоза, инам хеле светай мошин хай дар навошта бо хайхтон маълумотша камбудиша хтон пурсида мегирен. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 34,000 сомон, то қасуми холия алиш палешама беҳуда мегӯяд, нороҳат накунед, фақат одамони харидори аниқ. беҳуда акара нороҳат накунед дӯстони азиз, фақат мегӯяд одамони харидор. марама дига маълумотои пурраша гирем. ва бозам такрор мекунам ки мисол ки касе ки ягон чизи фурӯшӣ дорад, ё ки хона, замин, квартира, мошин, ягон техника, аппарат, ягон чизе ки барои фурӯхтан, марама дар рақамҳои мо 885 1225 WhatsApp имо Telegram дорем. чизе ки боша роя кунем, мо дар видеои оянда рекламада мемонем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай баъдон ки Toyota Vitz ҳастай ки срочна соли бароишаш 2010 сол, сӯзишвориш бензин, мотори 1.3 литр, коробкаш автомат, сайзтари мошин мегӯяд, чоткаи мошин беҳтарин мошин мегӯяд, 1 сола ҳуҷҷа дорад дӯстони азиз.
ходовой дӯстони азиз, коробка соз, мотор соз, овоз мегӯяд надорад. Обшим ҳай маълумотҳои мақсад ки дигарша бухтон мегирен. нархи мошина мегӯяд срочна мегӯяд арзон мондаги старт стоп, отпечатки, палец, клим контролу ҳамаш мегӯяд мақсад ки ҳастай. кадоме ки мегӯям мехарам мошина мегӯяд нарша бениҳоят мегӯяд арзон мондаги. нархи мошин 52,000 сомон ҳастай. 2010 сол бо мегӯяд арзон мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Норакда. 52,000 биен мегӯяд бо ягон сум боша камтар мегзарем срочна мегӯяд тоқа суми холияе. одамоне ки мисол бисёр арзон мекардаги хеле одамо занг назанад мегӯяд хоҳиш кардаги соҳибшон хай обши мотор зурай мегӯяд омада бинед мегӯяд маъқултон мешавад мотори 1.3 калора дӯстони 1.3 кароло мешаванд обшин дайё яъне зуд тоғри мегирад. хоб дӯстони азиз марҳамат занг мезанем ва лайкора мезанем фаромӯш намекунем. навора то охираш тамошо мекунем ва агар имконият бошад навора подлисаш мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Kia Rio ҳастай баъдоно ки срочнай бо нархи арзон соли бори 2014 сол суифуриш газ бензин мотор 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин светои сафед балонош ҳолати корӣ кондитсионер электропакет салон тоза мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ дай дигар расходча гуфтагӣ нест фақат ҳолати хуби техникӣ да мегӯяд соҳибаш бо метавонед занг занен расходча ягон маълумотои пурраша аз соҳибаш гирем. нархи мошина мегӯяд 65,000 мегӯем бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстони азиз. 65 та бо хай муомила дорем метавонед ки бо аниқ када ҳамаша гирем. барои рақамҳои соҳибшуни рақамҳои тисия дӯстони азиз фақат одамони харидор марҳамат занг занем. ва кадомтон агар дар ҳамин навори мо мошини маъқул наёфта бошед агар метавонед ки дар комментария мо нависед ки нои мошина кадом сол то чанд сомон аз кадом тарафо мо кӯшиш мекунем ки аз фурӯшандаҳое ки мо дар бисёр роӣ мекунем мо аз ҳамо ҷудо карда ба шумо пешкаш кунем тезтарак. ва ба хотири меҳнатҳои мо дӯстони азиз лайкора худи ҳозирем лайк занем фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастай ки Toyota Camry 10 ҳастай ки срочнай бо нархи арзон. соли бори 2010 сол суифуреш бензин мотор 2.4 литр коробка автомат сайсари мошин мегӯяд чоткай. мошин мегӯяд ровна 1 сола ҳуҷҷат дорад то 2025 обшим ҳуҷҷат дорад. номерош транзит дӯстони азиз салоншам тозакай мошин созай. нархи мошина мегӯяд 90 та мегӯем бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 90,000 сомон ҳастай бо мақсад ки муомилаи хуб дорад фақат мегӯяд одамони харидор дӯстони азиз ҳамира мо аз пеши худмон намегӯем яъне ки соҳибаш мегӯяд ки илтимос ҳамонҷа гап занем ки фақат одамони харидор занг зананд намедонам ки кадом сабаб бошад мегӯяд ки мақсад гӯем ки одамони харидор беҳуда мегӯяд нороҳат накунанд. хоб мошин дар шаҳри Ваҳдат рақамошон ҳастай мегафон 90,000 сомон ҳастай бо муомила дорад метавонед ки худи ҳозир занг зада харидоро маълумоташа гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай дӯстон Opel Vectra A. соли бори 1994 ҳастай ки суифуреш газ бензин мотори 1.8 литраи коробкаш механикаи ҳолати мошини бардорон беҳтарин мегӯяд мошин созай. мошин мегӯяд нав мегӯяд краска кардагӣ салон тоза алишам мегӯяд мешавад дӯстони азиз. мошин ай соза мегӯяд документе ки надорад бучидагиай. дӯстони азиз мақсад ки Opel Vectra 94 сола ҳамиёра мақсад ки последний выпускаш 94-95 мешаванд ҳамин хел сайсанис дар навор созай. нархи мошин мегӯяд 19,000 сомон ҳастай бо муомила дорад айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 15 19,000 муомилаи хуб дорад. хоб парамои рақамҳои мегафони соҳибшуна ягон саволу иловагӣ ягон маълумоту иловагӣ оидаи мошин фаҳмидан хоҳед агар шумо занг занен маълумотша гирем. бозам такрор мекунам барои фоидаи шумо агар дар ҳамин навори мо маъқули мошинро наёфта бошед дар комментария нои мошинтона то кадом сола то кадом сомона то аз кадом территория нависед мо албатта ёфтем агар баҳри шумо видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай дӯстон Daewoo Nexia ҳастай ки срочнай бо нархи арзон германский. соли бори 1997 суифуреш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика сайсари мошини бадрон беҳтарин. мошин мегӯяд германский мегӯяд дӯстони азиз мошин мегӯяд полоборот заводи мешавад мошин дар хона мегӯяд хобай. хоб светошинам хеле светои сав диск калпакош простой балоншам ҳолати кори дӯстона простой аста 50% гӯя мешавад. хоб хайнам хеле сайсай нархи мошин 12,000 сомон ҳастай бо хай қатиқчон муомила мекунем. мошин мегӯяд пол оборот мегӯяд на хаду хай маълумоти аниқ аз соҳибашон германский мошин дар шаҳри бохтарай 12,000 сомон ҳастай бо кадом то ки агар харидор ки бошен рафта бинед қатъи ака савдо кунем. парамои рақамҳои билаи несоҷи мошин дар шаҳри бохтар.
лайкора худи ҳозир мезанем фаромӯш намекунем, навора падилса шуда достони азиз, чӣ мошине ки хонае ки замине ки боша барои реклама кардан маромад рӯй кунем, реклама мемонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дронки срочнаи Opel Astra F дар кузифи хетчбек соли бори 6-1993 аст ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар нарх шуда мега нархи мошинда арзандае. Хай маълумотша мегирен. нархи мошина сонади 18000 сомон гуфтесиам бо арзон мегад мешавад. Мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳунда. 18000 сомон аст муомила ва савдош мегад дар назди капоти мошин. Якам навист ки мақсад ки одамоне ки мисол харидоранд гӯянд ки беҳуда занг назананд, фақат одамони харидорсони азиз. ҳамин соҳибшон ки чӣ маълумоте ки расм ва шумо гуфтем, ягон саволу иловагӣ агар шумо харидор ки бошен метавонед занг занед, фақат аз ҳамин рақамоти сел маълумоти пурраша гирен марама. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузифи караван срочнай бо нархи арзон. соли бори 6-1996 сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. достони азиз, мошина хеле лакаш сӯхтагӣ, фақат ки агар хоҳед як краскаш мекунед зури бад мешавад. нархи мошин 20000 сомони аст бо муомила дорад. 96 сол Opel Caravan светои савз, нархи мошин ҳамагӣ 20000 сомон аст бо мегад муомила мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. савдо муомила чанд қайм мешавад танҳо дар назди капоти мошин. чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, и якам гуфтага ки фақат одамони харидор срочна мегад то қад суми холӣ дар кора метавонанд ки одамони харидор занг зананд. ина рақамҳои мегафони соҳибшон 1220. ягон савол, ягон маълумот бошад маромад занг занед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем барои шумо меҳнат мекунем, мақсад монтаж мекунем, мошинои арзон кофта мисол пешкаш мекунем. шумо дастгирӣ кунед, фаромӯш накунед лайкотона албатта гузоред. чӣ мошине ки дар кор аст нависед, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico аст ки бо нархи арзонаи срочнай. Daewoo Tico соли бори шад. Чун азиз солша аниқ намедонем, мега нагуфтиян солша бухтон аниқ мекунен. дар назарам 2004 мега 2004 боша агар, яъне узбекия бухтон аниқ мекунен. хоб сӯзишвориш мегад бензинаи, моториш мегад 0.8 литраи, коробкаш механикаи, мошин мегад дар ҳолати хуби техника. чун азиз, фақат ки як краскаш мекунед, тамом мошин мегад созай. короче, як нархшда арзанда. Ами ятоҷо сарапи надора. ҳайқат мақсад ки нархшда арзандаи обши. мотор мегад созай ва қариб ки 2 моҳи дига мегад ҳуҷҷатам дорад. моторш мегад коробкаш кати 100%. нархи мошина мегад 5600 сомонӣ гуфтесиян бо ҳамирам мегад арзон мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Шаҳри Навда. қариб ки 50000 сомонӣ аст мошин дар Шаҳри Нав. рақамош аст мегафон, ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ бошад метавонед занг занед, маълумот шуд. нархшда 100% арзандаи камтар хай мелич кор главни мақсад ки моторай. мотор мегад амин моторш мегад 50000 худош. сор аз ин бо навори имзои мо то видеои оянда худо нигҳабон.